Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugungi video 12 ta buqa. 12 ta, bu yoqda ham bittasi bor. Barodaro 12 sar buqa baroy bastan. Mana marhamat tomosha qiling. Mana 100% salomat ishda, hammasi 100% garantiya. Xurdan ishda. Barodaro срочно сум дар кора барои худаш тайёркадаги, барои бони тайёркадаги сум дар кор шуда срочно мефурӯшим мега. Мана тамошо кунед. Ай ҳамаш тарафш нишон метем бародаро. Bir yarım yaşardan ашқана? Ay 1,5 sola guzashtagi. 1 yashar 8 oylik hammasi. 1,5 sola guzashtagi buda. Marhamat tomosha qiling. Hamash ham zo'r. Hamash zo'r. Mana tomosha qiling. Yakta nishon butun. Osta. Вообще zo'r. Barodaro касида дар кор мана срочный. Ё миёин, ё ҳаме хел савдо мекунем barodaro. Беҳад зур. Моло тоза. Мақсад ки и бозор нест ки бозорда мегири ози 4 та буқа бигири 2 таш касал мебурояд. Ё намехӯра ҳам хеле мешава. И барои худаш ҳамаша тайёр кардаги гирифтаги сорт шиқати харида барои бастан тайёр кардаги barodaro. Срочный сум дар кор мефурӯшам. Моло беҳад зур. Ҳамашам тоза, уколош ҳамаш кадаги. Колоша ҳамаш кадаги. Yakta нигоҳ кунем. Оз ай пешшон нишон метавем barodaro. Ҳамаш ай 1,5 сола гузаштаги. Қариб 2 сола шидаги. 1,8, 1,6 ҳам хеле шидаги barodaro. Mana oz ай пешшон нишон метавем. Mana barodaro ай пеш тамошо кунем. Моло беҳад зур. Пародаш ҳам зур. Нигоҳ кунем. Сарошо нигоҳ кунем. Ира сразу мебарин, уже фақат кам сабз хурдаги barodaro. Кам сабз хурда. Ках сабз хурдаги barodaro. Оли кунҷара баста он кунҷара додаги нест мега. Неки 100% саломат, 100%. Самое главное. Нигоҳ кунем. Mana barodaro хеле буқаҳо. Вообще зур. Каси харидор barodaro. Адрес ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, яъни Калхозобод, деҳаи Ташробод. Ами қади рата. Дурнес 200 метр поёнда раи калон. Нарх навош barodaro. Нарх навош 16000 яҷоягӣ. 16000 хоб бо муомилаи хуб дорад. Занг бизанем, фақат савдо мекунем barodaro. Молои хуб мебарем, ҳаракат кунем. Каси бигира иншолло барака мева. Сразу мебандем ра укол пукол ҳамаш кадаги 100% гарантия. 16000 бо муомилаи хуб дорад barodaro. Фақат занг зада успет кунем. Савдо мекунем, мебарем моли хуб. Барака мева иншолло. Номерошо дар экран мемонем. Занг бизанен, беҳуда занг назанен barodaro. Mana оптом гирифтани бошед, сразу занг зада савдо кунем barodaro. Марҳамат, ятаи лайка чарводородо бизанен, обязательно лайка.